барномаи бохабар бош. Моҳи саводнокии расонаӣ дар Азия плюс. сомини арҷманд ассалом. ёдрас мекунам ки моҳи саводи расонаӣ дар Азия плюс аст ва дар доираи ин чорабинӣ имрӯз мехоҳам бароятон оид ба чӣ тавр аслӣ ва боварибахш будани сомонаро метавон зуд санҷид маълумот диҳам. хуб, чӣ тавр аслӣ ва боварибахш будани сомонаро метавонем зуд бисанҷем? гирифтани маълумот аз сарчашмаи боэътимод яке аз роҳҳои нафт додан ба доми қаллобон ва гурез аз хабарҳои фейкӣ, пропаганда ва манипулятсия аст. бояд ҳар шахс барои худ сарчашмаи боэътимоди хабару маълумот дошта бошад. аммо мешаванд ҳолатҳое ки сарлавҳаи ҷаззоби диққати моро ҷалб мекунад ва ба хондани матн ё тамошои видео мепардозем. пеш аз мутолиа сарчашмаи маълумоту хабарро ҳатман санҷед. хабарҳои фейкӣ аксар вақт тариқи сомонаҳое паҳн мешаванд ки домени шубҳанок доранд. ҳатто баъзан қаллобон тарроҳии сомонаи худро ба васоити ахбороти оммаи муваффақ монанд ё пурра яхела мекунанд, то дар ниқоби онҳо ҳамчун сарчашмаи боваринок хабарҳои бардурӯғи худро паҳн намоянд. дар ин ҳол низ онҳоро метавон ба осонӣ аз рӯи суроға ё пайванд силкаи нодуруст шинохт. аз хондани маълумоти сомонаҳое ки суроғаи ғайриоддӣ ба монанди com.com доранд худдорӣ кунед. ҳамчунин шумо метавонед барои гирифтани маълумоти бештар доир ба соҳиби домен ва сомона аз хадамоти ҳоис истифода баред. одатан сомонаҳои қаллобон ки мақсади асосияшон паҳн кардани хабарҳои фейкӣ ва даромади муфт гирифтан аз тарғибот аст, тарроҳӣ ё дизайни ҷолиб доранд. дар ин гуна сомонаҳо таблиғот зиёд буда тарроҳии онҳо хеле диққатҷалбкунанда ё ғайриоддӣ ҳастанд. яъне будани аксҳои диққатҷалбкунанда, тарғиботи бисёр ва даъватҳо барои хондани мавод ё гузаштан ба пайванди дигар бо сарлавҳаҳои ҷолиб низ аз беэътимодии сомона хабар медиҳад. агар шумо ба хабари сомона шубҳа доред, кӯшиш кунед дигар маводи сомонаро низ хонед ва муқоиса кунед. агар шумораи маводҳои шубҳанок дар сомона бисёр аст, пас ин сомонаи қалбакӣ барои ҷалби хонандагон ва ба мақсади ба даст овардани фоидаи молӣ сохта шудааст. бояд ҳар сомона бахши дар бораи мо дошта бошад. маълумоти ин бахшро хуб омӯзед. сомонаҳои боварибахш ё оҷонсиҳои иттилоотии соҳибном одатан дар ин бахш дар бораи худ ва фаъолияти худ маълумоти муфассал медиҳанд. агар сомона чунин бахш надорад ё маълумоташ нопурра аст, пас шояд ин сомона қалбакӣ бошад ва ба он набояд бовар кард. бояд донед ки браузер сомонаҳои қалбакиро мешиносад. браузерҳои нав ба монанди хром ва опера ва антивирусҳо аксар вақт хонандаро аз қалбакӣ будани сомона ё надоштани сертификатҳои махсус огоҳ мекунанд. ҳамчунин онҳо қобилият доранд сомонаҳоро ба доштани вирус ё барномаҳои ҷосусӣ зуд тафтиш намоянд. огоҳии онҳоро нодида нагиред ва ҳатман сомонаро хуб омӯзед. албатта хуб аст агар шумо маълумотро аз чанд сарчашмаи дигар хонед ва дар муқоиса хулоса бароред ки кадоме аз онҳо ба ҳақиқат наздик аст. барои ин кофӣ аст ки сарлавҳаи хабари мавриди назарро дар сомонаи ҷустории Google кобед. бохабар бошед ва ба хабарҳои фейкӣ бовар накунед. бо ин суханон ба барномаи имрӯза хотима мебахшем. хайр, то барномаи навбатӣ. барномаи бохабар бош. моҳи саводнокии расонаӣ дар Азия плюс.